Тамом! Ҷудо мешӣ, гуфтам ҷудо мешӣ. Фаҳмидӣ? Анаи бадбахт, анаи номард, анаи нокас сабр накард, тоқат накард. Ба нағзӣ биро рав. Ман бачама зан метиҳам. Биро. Биро. Саломат бошен, саломат бошен, духтарҷон. Бале, бале, ман ҳамаи гуфтагиҳои шуморо 100% ҳамин доруҳое ки нависен ҳамаша гирифтам. Ана ҳамун гуфтаҳотонро 100% кардаистем. Иншолло, иншолло умедворем. Мегӯянд ку шайтон ноумедай, банда ба умедай. Худо розӣ боша иншолло. Бале, бале, одамо 100% гапи шумо ҳаққа. Иншолло мо чӣ ба ноумедӣ мекунем? Худованд розӣ боша иншолло мо ҳам соҳиби фарзанд мешем. Мо ҳам хушбахт мешем. Албатта. Шид, ҳамин чӣ чизе ки нофаҳмо шидак, ман ҳатман бо шуморо занг мезанам, мепурсам. Хоб, духтарҷон. Иншолло ки ҳам соҳиби як фарзанд шем, боз зиндагӣ ранги дигар мегирад. Худовандо, ман ҳеҷ вақт ноумед нестам. Умедворам ки иншолло ман фарзанддор мешам. Эй бача, тамом! Ҷудо мешӣ, гуфтам ҷудо мешӣ. Фаҳмидӣ? 3 сола ки ин зани ту таваллуд намекунад. Аллакай бояд зани ту 2-3 фарзанд мекард. Ман бояд ичғод аллакай набераҳома гирифта дар кӯчаҳо мегаштум. Бояд ман аллакай гавҳораи набераҳома меҷунбондум. Яки ин зани ту таваллуд накард. Ман аз дасти зани ту пеши ҳамсояҳо рафта наметавонам, хонаи хешу таборҳо рафта наметавонам. Ҳар рӯз мепурсам, келину таваллуд кард, келину таваллуд кард. Сар метӣ, гуфтам сар метӣ. Фаҳмидӣ? Очаҷон, ҷонум шавен, сабр кардан дар кор. Одамо 10 сол, 15 сол фарзанддор намешаванд, яке ай Худованд ноумед намешаванд. Умедворанд ки як рӯз не як рӯз Худованд фарзанддоршон мекунад. Фарзанддорам мешаванд оча. Медонед оча, ба хотири гапи мардум, ба хотири сухани мардум бояд мо оиламонро пароканда кунем очаҷон. А? Ман духтар рафтаистам очаҷон, ҳаракат кардаистам, меҳнат кардаистам. Иншолло ки ман Худованд ноумед нестам. Умедворам ки як рӯз не як рӯз Худованд моро ҳам соҳиби фарзанд мекунад. Очаҷон, шумо худтон нағз медонед ки зани ман беҳтарин духтарай. Ай сухантон намебирояд, дарутон нигоҳ намекунад очаҷон. Чӣ чизе ки мегӯед 100% гӯштон мекунад оча. Хай ака Худованд надодааст мо то ҳамин рӯза, иншолло ки як рӯз не як рӯз ҳатман моро ҳам соҳиби фарзанд мешем оча. Мо агар ба хотири сухани мардум, ба хотири хоҳиши мардум, ба хотири гапи ҳамсоя кунем оча, маҷбурем ки бадбахт бишем оча. Ҳозир агар ман занма берун айдар кунам очаҷон, бо медони ҳамсоя гапшона меёванд. Бо мегӯянд ки анаҳа, анаи бадбахт, анаи номард, анаи нокас сабр накард, тоқат накард, ай занаш ҷудо шид. Ҳамсоя, мардум очаҷон ғайбат мекардагиш, хонавайрон мекардагиш дар тамоми ҳолат гап меёва, гап мезанад. Ба ҳамин хотир ба гапи мардум кардан дар кор нестем оча. Мо ай Худо умед дорем. Сар метӣ, гуфтам сар метӣ. Фаҳмидӣ? Ҳа, занакҷон. Ҳа, мардак. Ҳа, занак. Бо барои чӣ хеле табут хира? Мардак, шояд амочатон рост мегӯянд. Мо ин қад сол зиндагӣ дорем, соҳиби фарзанд намешавем. Очатонам орзую ҳавас доранд. Шояд мо ҷудо шавем, ҳамаш хуб шавад. Шумо зан мегиред, соҳиби фарзанд мешавед. Хоҳарон, модарон ва апаҷонакҳои азиз, телефони дастии шумо фақат барои видеотамошокунӣ нест. Шумо метавонед тавассути ҳамон телефони мобилитон дар як моҳ аз 3000 сар карда то 15000 сомонӣ пул кор кунед. Барои ба кор қабул шудан диплом лозим нест, забонҳои хориҷиро донистан лозим нест. Ягон каса илтимос намекунем, пул наметем, фақат рақамҳои ватсапи болои экран буда золотой директори ширкати Фаберлик апай Шамсиябонуда ай номи Раҷабалӣ Иброҳим додарактон муроҷиат мекунед. Апаҷони ман тамоми нозукиҳои корра нуқта ба нуқта шуморо ёд метам, мефаҳмона ва шуморо метавонед ранги ҳамин апаҷони ман, яъне ки пул кор кунед. Ногуфта намона, донишҷӯ духтарако 100% шумо метавонед кор кунед. Апаҳое ки дар корхонаҳои давлатӣ кор мекунед, шуморам яъне метавонед даромади иловагӣ сохта дар як рӯз 3 соат вақти худтона ҷудо карда аз ширкати Фаберлик аз 3000 то 15000 сомонӣ пул кор кунед. Баъд касоне ки айноми Раҷабалӣ Иброҳимӣ дар ватсапи апаҷони мо ҳозира как менависанд, кора оғоз мекунанд, ай тарафи апаҷони мо яъне ки 500 рубл барои шумо ҳадя карда мешавад, яъне тӯҳфа карда мешавад. Хулоса, ҳар як нафаре ки ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад дар муддати 3-4 моҳ директори ширкати Фаберлик мешавад. Апай Шамсияҷон як чалаи тилло тӯҳфаш мекунад. Инчунин 20 000 сомони дига аз ҷониби ширкати Фаберлик яъне ки барои шумо тақдим карда мешавад. Барои ҳамин ҳама каса ҳаракат мекунем. Апай Шамсияҷон ки рақамош дар ҳамин ҷа мондагиай дар ватсапаш айноми додарактон менависем, кори худмона сар мекунем. Мо ин қад сол зиндагӣ дорем, соҳиби фарзанд намешавем. Очатонам орзую ҳавас доранд. Шояд мо ҷудо шавем, ҳамаш хуб шавад. Шумо зан мегиред, соҳиби фарзанд мешавед. Занак, ман дуюм бор дига аз забони ту гапа нашнавам. Медонӣ, ман ту якдигарро дӯст доштем, ман ту якдигарро фаҳмидем, санҷидем. 2-3 сол мо якдигарро интизор шидем. Ба ҳазорон умед, ба ҳазорон орзу ман ту тӯй кардем. Хушбахтона имрӯз ман ту хушбахтем, зиндагии хуб дорем, зиндагии осуда дорем, ҳамдигарфаҳмӣ дорем. Занакҷони ман, ин хушбахтӣ фақат дар фарзанддор шидан нестай. Мефаҳмӣ? Бисёре оилаҳое ки 4-5 та фарзанд доранд, леки дар ӯҳо ҳамдигарфаҳмӣ нест, якдигарро дарк кардан нест. Мефаҳмӣ? Занак, як чизро фаромӯш накард. Агар Худованд ман тура лоиқи фарзанддор шиданам надониста бошам, лекин ман ай ту даст намекашам. Ман зани сармедодагӣ надорам. Ман ба баданат ифтихор дорам, ба баданат шукрона мекунам. Фаҳмидӣ? Занак, ман камтар кор дорам. Ягон хӯрока ки бо лаззат тайёр кар, ман мерам корома мебинам, меом хӯрокита тайёр бошад. Фаҳмидӣ? Майлаш, мардак. Майл. Омадем, холаҷон. А, холаҷон омад. Ту кай фарзанд таваллуд мекунӣ? Ин кору бори ту дар назари ман наметова вақти фарзанд надорӣ. Кай фарзанд таваллуд мекунӣ? Ина духтари ман баъди ту як сол паси ту тӯй шуд. Ина имрӯз пага ман соҳиби набера мешам, худо ба шукр. Набера ча мекуна, худо ба шукр. А ту чӣ? Ту пули ёфтагия фақат дору, укол, дору, укол. Ту наметонӣ фарзанд таваллуд карда, фаҳмидӣ? Наметонӣ. Барои ман фарзанд дар корай. Ба нағзӣ биро рав. Ман бачама зан метиҳам, биро. Биро рав, биро биё. Холаҷон. Холаҷон агу биё биро, биро, ба нағзӣ биро, биро. Ман намехоҳам гандагӣ кардам, биро. Биро, мана маҷбур наку ба гандагӣ, биро, биро. Хуш омадӣ, биро, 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 маҷбур наку ки мана шуд нест, хуш омадӣ. Ман куҷо мерам, хола? Холаҷон, полаҷон, не, пӯш, пӯш, почота. Пӯш. Хола, ман куҷо мерам? Пӯш, пӯш, биро, биро, куҷое ки мери рав. Чор тарафи қибла. Хуш омадӣ. Холаҷон. Худо ба шукр, ай я бало халос шидам. Занак? О, занакҷон. Занак? Очаҷон? Омадӣ бачам? Чӣ ҳол дорӣ, очаҷон? Ин зани ман куҷо дорӣ, оча? Шин, шин, шин. Ман зан ма гуфтам ки ягон хӯрок тайёр кун, ман камтара кор дорам, мерам корома мебинам, гашта меом ки беҳад гурусна будам, оча. Зани ту рафт? Нафаҳмидам, оча, зани ман рафт? Рафт? Куҷо рафт, оча? Гуфт ки ман таваллуд карда наметавонам. Ман ҳудаи фарзанд таваллудкунӣ намебурам. Ман як ноудаям. Ман намехоҳам зиндагӣ кардан. Дод зад, дод зад, дод зад, буромад, мо рафт. Наметавонам. Хонашо рафт, куҷо рафт, ман намедонам. Буромад, мо рафт. Очаҷон, зани ман ҳеҷ вақт қадамша беиҷозати ман берун айдар намемона, оча. То имрӯза зани ман беиҷозати ман, оча, як пиёларо аиҷа дар иҷа мондагӣ нестай. Фаҳмидед, очаҷон? Ман 100% мутмаинам ки иҷа дигар гапай, оча. Ҳа? Не, рафт. Зани ман, оча, чӣ хел беасос меброя мерава? Чӣ хел бе ягон чӣ, бе ягон гап, бе пирсиши ман чӣ хел меброя мерава, оча? Ин гапи шумо дар ягон ҷо туғрӣ намегира, оча. Чӣ хел зани ман мара нопирсида меброя мерава? Зиқ наша, бачам. Я зане метиҳем та ки ами сари сол таваллуд мекуна. Ҳеҷ зиқ наша. Фаҳмидӣ? Очаҷон, ман дар ягон зан лозим нест. Ман ҳамин зани хидма мехоҳам. Ман хушбахтӣ ман қатъи ҳамин зани хидма мебинам, оча. Дар зиндагӣ дар барам будани зани хидма мехоҳам, оча. Мефаҳмед? Ман дар умуман ягон кас лозим нест, оча. Агар Худованд моро аз насиби фарзанддор шидан кунад, лоиқи фарзанддор будан бидона, оча, ман ҳазорон бор шукрона мекунам. Агар мо фарзанддорам ки нашем, оча, ман қатъи занам хушбахтам. Ман хушбахтӣ ман дар бари анаму занам мебинам. Ман ин қасол дӯст доштам, нағз дидам, ба ҳазорон орзу, очаҷон, тӯй кардем, гирифтем якдигара. Фақат ҳамин ки Худованд моро фарзанддор накардистай. Не ки ман умедворам, оча. Очаҷони ман, дар номтон ҷонам, ҳеҷ вақт дар зиндагӣ коре накунед ки ба ғазаби Худованд гирифтор бишед. Ба ғазаби Худованд ки гирифтор шудӣ, оча, дигар дар он вақт ҳама чӣ дер мешавад. Мефаҳмӣ? Духтаром, тинҷия? Очаҷон. Хоҳарҷон, тинҷия гиря кардистай? Чӣ гап шуд? Гап зохи, чӣ гапай? Барои чӣ гиря дорӣ? Кӯдак ма ғалтондум. Хуштоману пеш кардам. Шавҳарам боша ҷавоб ма дод. Кай фарзанд таваллуд мекунӣ? Ина духтари ман баъди ту як сол паси ту тӯй шуд. Ина имрӯз пага ман соҳиби набера мешам, худо ба шукр. Набера ча мекуна, худо ба шукр. А ту чӣ? Лабай, очаҷон. Раҷабалӣ, бачам, тез рав. Тез рав, келин магир биёр. Қабулай, оча. Тез рав фақат. Ҳатман. Ман зани сармоягарӣ надорам. Ман ба баданам ифтихор дорам. Раҷабалӣ Ибронӣ.